Ассалому алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи ангур ва боғ. Ба шумо ман ҳозир пешниҳод мекунам як навъи себ, номаш Pink Lady. Ин себ дар Тоҷикистон як 2-3 соли охир ворид шудааст. Дар бозорҳо ба таври оммавӣ дар фурӯш нест. Ниҳолаш ҳар сол оварда мешавад. Ин себ бисёр себи хуб аст, ки дер мепазад моҳи декабр. Ниҳоли 3 метр мештагӣ аст, интенсив аст. Ин 2 сола ниҳол. Бинед чӣ бастагӣ. Ин бениҳоят бисёр мебандад, лекин мо ин себро намемонем ки ин қадар бандад. Барои ҳамин мана бинед амҷоба 4 та себ аст. Мо як ташро мемонем, 5 та будааст. 3 ташро хай мемонем. Инашро канда мепартоем. Ин тараф мегузарем амихел. Мана ино як 5 та будааст, канда партоем. ин себи мо инро зураш намерасад, ки инҷоба дута як ташро мегирем, як ташро мемонем, чунки қувватноки ҳамин ҳозир хуласи гап ки ман ина ҳамин себу себчаҳоро кам карда як 30%-ашро мемонаму як 70%-ашро кам мекунам. Мана ина бинед, инаш калон нағз. Аз ҳамин 4 та як та бо майдаша мегирем. Мана ҳаминаша мегирем. Мана инҷа ҳамаша мегирам. ҳамаш майда як ташро мемонам. Як ташро мондам. Инҷа мана як та 2 та калонашро мемонем, дигарашро мегирем. Ҳамаш калону хаяк инаша аз беҳаш кандем. Ҳеҷ гап не. Ин гулоа меканем. Набанда дига барои мо дар кор нест. Ана ина як ташро мемонему, дигарашро мегирем. Инҷаша ҳам хел хуласи гап хел мегирем, ки себи мо калон ба ман нашавад. ин себ ки худаш ниҳол майда аст, зураш намерасад. ҳамина хӯронданда зураш намерасад. мо кӯмак мекунем ки ин кам шавад. Мана 4-5 та буд, 2 та мондам. Мана инашам 3 та мемонем. 2 та мондем. Инҷа 2 та мондем. Инҷа 2 та. Мана ҳам хел хуласи гап кам кардем сарбориашро. инҷаро ҳам меканем. Ани гулоро мепартоем, гулои нав кардагиашро намемонем дар инҷо бандад. Анам дӯраи азиз, мондем 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 як 16 себ мондем. акнун мебинем ҳамин зимистон чӣ хел мебандад. то зимистон хуласи гап ин мепазад. на мебинем чӣ хел мепазад. баъд ба шумо мо натиҷаашро ҳамин себчаҳоро нишон метиҳем. ва афзоиши давоми афзоиши тобистон худо хоҳад нишон метиҳем ба шумо. худо нигаҳбони шумо бошад.